3 апрел дар Тоҷикистон расман чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Якум оғоз мегардад ва ин шом мо сари ин мавзӯъ як суҳбате дорем бо директори Лигаи футболи Тоҷикистон Субҳон Шориев. дуруд бинандаҳои азиз ва мухлисони футбол, хуш омадед, муборак ҳамон бошад. хуб, мусаллам аст ки лига барои дар сатҳи баланду боло баргузор шудани ин чемпионат албатта нақшачорабиниҳои виҷа ҳам тартиб додааст ва албатта корҳои зиёдеро ҳам анҷом кардааст. ташаккури зиёд аввалан барои даъват ва иштирок дар чунин як барномаи бисёр ҳам муҳим ва пешасмавсимӣ. албатта дар назар дорам оғози мавсими бозиҳои қаҳрамонии Лигаи Якум. сараввал мехостам ҳамаи мухлисони футболи тоҷикро, хосатан мухлисони қаҳрамонии Лигаи Якумро ба оғози мавсим табрику таҳният намоям ва ҳамзамон ғалабаи яъне ки таърихии дастаи яккачини Тоҷикистон ва баромадан ба қисми финалии ҷоми Осиё 2027-ро низ табрик намоям. ин як дастовари таърихӣ буд барои дастаи мунтахаби мо, яъне ки таърих худро боз такрор кард ва мо бори дуюм ба қисми финалии ҷоми Осиё роххат гирифтем. Лигаи футболи Тоҷикистон дар асоси нақша чорабиниҳое ки тарҳрезӣ намуда буд, ҳанӯз аз 20 декабри соли 2025 корро вобаста ба тамоми чорабиниҳое ки дар соли 2026 ба нақша гирифта шудаанд, дар назар дорам ташкил ва баргузории чемпионатҳои Тоҷикистон ба ин дастаҳои Лигаи Якум ё ин ки Лигаи Олиё дигар мусобиқаҳо бошад, дар ҳамун ҷаласаи кумитаи иҷроии Федератсияи футболи Тоҷикистон тасдиқ намуда буд. албатта оғози бозиҳои чемпионати Тоҷикистон ба ин дастаҳои Лигаи Якум 3, 4, 5 апрел дар ҷаласаи болозикр тасдиқ гардида буд аз ҷониби ҳайати кумитаи иҷроия ва тамоми дастаҳо хабардор буданд. барои оғоз ҳамзамон равзанаи гузаришҳо, яъне равзанаи трансферӣ барои даъват ва интихоби бозингарон ҳайати истоди мураббиён аз 1 январ то 20 март барои ҳайати дастаҳои Лигаи Якум эълон гардида буд. дар ин радиф Лигаи футболи Тоҷикистон якчанд корҳоро барои омодагии бештару хубтари дастаҳои Лигаи Якум ташкил ва баргузор кард. аз ҷумла кори комиссияи литсензиякунонӣ аз даҳаи дуюми моҳи январ шурӯъ шуда тамоми вохӯриҳо бо масъулон ва роҳбарон ва мудирияти бошгоҳҳои Лигаи Якум, аз ҷумла бо раисони шаҳру ноҳияҳои дастаҳои дахлдор, яъне иштирокчиёни Лигаи Якум дар тамоми шаҳру минтақаҳои ҷумҳурӣ баргузор гардид. тамоми талабот ва омодагии дастаҳо ва он меъёрҳое ки барои иштирок дар ҳайати дастаҳои Лигаи Якум барои як даста муҳим ва зарур аст гуфта дода шуда буд. дар рафти ин вохӯриҳо аз ҷумла меъёрҳои молиявӣ, яъне ки маблағгузории дастаҳои Лигаи Якум ҷиҳати иштирок дар қаҳрамонии Лигаи Якум Тоҷикистон. баъд аз он Лигаи футболи Тоҷикистон барои омодагии ҷисмонӣ, равонӣ ва тактикии дастаҳо ва аз назаргузаронии бозингарони тозаинтихоб дар ҳайати дастаҳои Лигаи Якум мусобиқаи ҷумҳуриявӣ барои дарёфти ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистонро аз даҳаи 3 моҳи январ, аниқтараш аз 23 январ шурӯъ кард. дар он тамоми дастаҳои Лигаи Якум иштирок намуданд. фикр мекунам як заминаи хубе буд барои омодагии хубтару бештари дастаҳои Лигаи Якум. ва ниҳоятан намояндаи Лигаи Якум клуби футболи Ҳулбуки ноҳияи Восеъ дар он ғолиб омада барандаи ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон гардид. пас он Лигаи футболи Тоҷикистон барои такмили ихтисос ва баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии мудирияти клубҳо, яъне дар назар дорам ки самти ҳуқуқии клубҳо семинари густурдаи бо ҷалби мутахассиси хориҷӣ, дастурдиҳандаи ФИФА аз ҷумҳурии Исломии Эрон Ҳамид Некдаст як семинар дар самти ҳуқуқи футболӣ ва идоракунии клубҳо баргузор намуд. пас аз он бошад рӯзи 23 феврал
семинари навбатӣ барои шарҳу тавзеҳи қоидаҳои нави футболӣ ҳамзамон лигаи футболи тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо департаменти доварон ва нозирони федератсияи футболи тоҷикистон семинари навбатиро баргузор намуд ки дар он сармураббиён ва сарвони дастаҳои лигаи якум лигаи олӣ иштирок намуданд ва аз тамоми қоидаҳои навшудаи футболӣ, яъне вобаста ба майдони футбол, қоидаҳои доварӣ дар шакли рӯнамо ва видеонаворҳо баҳраманд шуданд. семинар бисёр семинари баҷо буд, яъне ки хуб буд, муҳим буд барои мо он мутахассисам даъват кардем дар барномаи футболи тоҷик, хеле шарҳу тавзеҳи хуб буд. Бале, мутахассис, яъне аз дастурдиҳандаи Конфедератсияи футболи Русия аз ҷумҳурии ҳамсояи Ӯзбекистон Владислав Сетлин. Пас аз он бошад дигар тартиб ё ин ки нақшачорабиниҳое ки лигаи футболи тоҷикистон барои дастаҳои лигаи якум таҳия намуда буд, аз ҷумла ҷаласаҳо, вохӯриҳо баргузор гардид ва ногуфта намонад ки семинар барои доварони дараҷаи олӣ ва дараҷаи фифа ҳанӯз дар моҳи феврал, даҳаи дуюми моҳи феврал баргузор карда шуд ва семинари дигар бошад 27 март то 31 март ки департаменти доварон ва нозирони федератсияи футболи тоҷикистон барои доварони дараҷаи ду баргузор намуд. ин ҳама бошад барои тайёрӣ, барои омодагии хуби ҳама ҷонибаи лигаи футболи тоҷикистон ба пешрӯи чемпионати тоҷикистон ба ин дастаҳои лигаи якум буд. 20 март равзанаи гузаришҳо, яъне радду бадалҳои бозингарон, гузариши бозингарон анҷом ёфт. дастаҳо ба қадри зарурӣ, ба қадри кифоягӣ бозингаронро ҷалб намуданд ба ҳайати дастаҳои худ, мутахассисонро ҷалб намуданд, дар назар дорам сармураббиёнро ва алон бошад, яъне ки марҳилаҳои охири ташкил ва баргузорӣ, яъне оғози чемпионати тоҷикистон ба ин дастаҳои лигаи якум идома дорад дар лигаи футболи тоҷикистон. ба қавли дигаре ки он ӯҳдадориҳое ки шумо ба дӯш доштед, ҳамаи онро иҷро кардед, ҳама акнун ба қавле ки майдон аз далер аст дигар. хуб, дар қиёс ба мавсими қаблӣ имсол шумораи иштирокчиёни лигаи якум андаке афзуд. бале, соли гузашта ҳайати дастаҳои лигаи якумро 14 даста ташкил медод. 2 даста ба ҳайати дастаҳои лигаи олӣ рохат гирифт ва як даста, ин ҳам бошад дастаи футболи ваҳдати шаҳри ваҳдат, ба ҳайати дастаҳои лигаи дуюм, яъне ба дивизиони сеюм фаромад. имсол бошад 16 дастаи иштирокчӣ аст. дастаҳои навкор дар ҳайати дастаҳои лигаи якум ин дастаи футболи Шоҳмансури шаҳри Душанбе ва дастаи футболи Ҷиликӯли ноҳияи Дӯстӣ ва Рахши ноҳияи Восе мебошад. яъне ноҳияи Восеро имсол 2 даста намояндагӣ мекунанд. дербиро хоҳем дод дар ноҳияи Восе. албатта. хуб, бибинед ки масъалаи асосӣ албатта вазъи варзишгоҳҳое ҳаст ки ин дастаҳо бозӣ мекунанд, чунки мо шумо хуб медонем ки усулан мухлисони лигаи якуми мо хело зиёданд ва дар таҷаммуи эшонро дар бозиҳои лигаи якум хеле хуб мебинем, хеле хуб мушоҳида мекунем. хуб, варзишгоҳҳоро чун комиссиони литсензиёкунонӣ санҷид, дар кадом ҳолатанд? пурра омодаанд ё ки ҳанӯз ҳам ҳастанд бархе аз камбудиҳое ки бояд онро дар раванд ҳам акнун бартараф кард? суровшои азиз, масъалаи инфрасохтур, яъне ки варзишгоҳҳо яке аз масъалаҳои умдаи футболи мо аст. болои рушди инфрасохтур ва мутобиқнамоии инфрасохтури варзишӣ, яъне дар назар дорам футболӣ дар ҷумҳурӣ, барномаҳои мушаххасе аст ки мо рӯи даст дорем. аллакай шурӯъ шудагӣ аст корҳо 2 сол қабл. яке аз масъалаҳои нозук аст, яъне ки ногуфта намонам ки варзишгоҳҳое ки дар онҳо дастаҳо бозиҳои хонагии худро баргузор мекунанд, дар тавозуни шаҳру ноҳияҳои ҳамун дастаҳо аст. мо дар вақти вохӯриҳои комиссияи литсензиякунонӣ тамоми талаботҳоро ба шаҳрдорҳо, ноҳиядорҳо, дар назар дорам ки раисони шаҳру ноҳияҳои дахлдор гуфта мегзарем, вориди варзишгоҳ мешавем, яъне ки ба гунаи суратҷаласа, яъне протокол мешавад ва тамоми камбудиҳо гуфта дода мешавад ба онҳо. онҳо ҳам муҳлат доранд дар муддати 2-3 моҳ ин камбудиҳоро бартараф кунанд. албатта бисёри варзишгоҳҳо омода аст ва бархе аз варзишгоҳҳое ҳаст ки ҳанӯз ҳам корбарӣ идома дорад.
дар назар дорам варзишгоҳи дастаи навкори Лигаи Якум, яъне ҷиликӯри ноҳияи Дӯстӣ, ки муддатҳо буд яъне ки дар ҳайати лигаҳои касбӣ иштирок намекард ва ин варзишгоҳ бояд ба талабот ва муқаррароти Лигаи Якум мутобиқ карда шавад. Дар он ҷо кор идома дорад ва тибқи иттилоъе ки аз ҷониби масъулини мақомоти иҷроии ҳукумати давлати ноҳияи Дӯстӣ ба мо расидааст ва мо ҳамеша бо онҳо дар тамос ҳастем мунтазам, яъне ки бояд дар муддати 1-2 моҳи оянда пурра ин камбудиҳо бартараф карда шаванд. аз ҷумла панҷаракаш намудани атрофи майдон ки яке аз талаботҳои калидии варзишгоҳе ҳаст ки дар онҳо бозиҳои лигаҳои касбӣ баргузор мегарданд. рахш ва ҳулбук дар куҷо хоҳанд бозӣ кард? рахш ва ҳулбук чӣ гуна иттилоъ дорем, тирамоҳи соли сипаришуда варзишгоҳи навбунёд ва муҳташам дар ноҳияи восеъ ба истифода дода шуд бо иштироки муҳтарам пешвои муаззами миллат. ин ду даста мо пешниҳод кардем ки дар ҳамин варзишгоҳи марказии ноҳия, варзишгоҳи навбунёд бозиҳои худро ташкил ва баргузор намоянд. варзишгоҳи Тешаи Исмоилов ки варзишгоҳи кӯҳнаи ин ноҳия аст, яъне ҷои тамрин ва омодагии ин ду даста муайян шудааст. аммо масъалаи умда то ҳанӯз ҳам дар сари дастаи панҷшери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бор аст. соли пор онҳо дар лигаи олӣ натавонистанд ки дар хонаи худ ба қавлӣ бозӣ кунанд ва шояд яке аз сабабҳои умдаи афтиши онҳо ба лигаи якум ҳам ҳамин бемухлисӣ буд. имсол тақдири варзишгоҳи дастаи Ҷалолиддини Балхӣ чӣ гуна хоҳад шуд? бале, вобаста ба варзишгоҳи клуби футболи панҷшери ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ корбарӣ шуда буд вақте ки комиссияи литсензиякунунӣ озими ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ гардид. дар он ҷо мо вохӯриҳо доштем бо раиси ноҳия ва бо масъулин ва моликони варзишгоҳи навбунёди Исмоили Сомони Арена. ба як тавофуқе омада буданд инҷо ҷонибҳо ки бозиҳо дар варзишгоҳи навбунёд баргузор шавад, зеро варзишгоҳи бисёр муҳташам аст ва ба тамоми талаботҳо ҷавобгӯ аст ва мо низ тамоми кӯшишҳои худро ба харҷ додем. Дар назар дорам Федератсияи футболи Тоҷикистон ва Лигаи футболи Тоҷикистон ки клуби футболи Панҷшер бозиҳои хонагии худ дар ҳамин варзишгоҳ баргузор намояд. фикр мекунам якчанд нозукиҳо ҳаст ки бояд байни ҷонибҳо баррасӣ шавад ва дар наздиктарин фурсат ин варзишгоҳ дар ихтиёри клуби футболи Панҷшер барои баргузории бозиҳо вогузор карда шавад. умед дорем ки масъала ҳалли худро умедвор ҳастем. албатта субҳон, яке аз масъалаҳои умдаи дигар ин ҳуҷҷатгузорӣ дар дастаҳо мебошад, зеро мо шумо хуб медонем ки ҳамакнун талаботҳо аз ҷониби Федератсияи футболи дунявӣ, Конфедератсияи футболи Осиё комилан солҳои дигар тағйир ёфтааст, яъне талаботҳо хеле умда ҳастанд. то кадом андоза ман аз ҷониби лига ман ҳамин масъала баррасӣ мешавад то дастаҳо дар ҳуҷҷатгузории худ як кореро ҳам ба сомон расонанд ки ба қавле ки дар ҳамин масъала ягон камбудие надошта бошанд. бисёр саволи ба ҷо ба маврид. мо ҳам мушкилӣ дорем албатта дар самти рақамикунунӣ, яъне гузаштан ба технологияи иттилоотии нав дар футбол бо дастаҳои Лигаи Якум. медонед Сӯробшоҳи азиз, як масъалаи нозук аст. дар мафкураи масъулини шаҳру ноҳияҳои ки дар онҳо дастаҳои футболӣ ҳаст дар Лигаи Як иштирок мекунанд, ҳанӯз ҳам ҷо нашудааст ки футбол як тамоили нави ҷаҳониро касб кардааст. яъне футбол танҳо иштироки 11 нафар ё ки 18 нафар дар майдон нест. болотар аз як бозӣ аст. болотар аз як бозӣ аст. яъне ки як ба гунае гӯем як корхонаи бузургеро мебинад ки бояд тамоми фишангҳои он кор кунанд. мана ҳамин даста бояд як сохтори бузурги мисли як корхонаи бузурги давлатӣ бошад ё хусусӣ ҳам ки бошад. бале, мо вақте дар рафти вохӯриҳо бо раисон ё ин ки роҳбарони гурӯҳҳои корӣ ё ин ки масъулон вобаста бо дастаҳо ҳамин масъалаҳои яъне ки гузаштан ба
корбурди нави муосири футболӣ суҳбат мекунем. дар масъалаҳои бақайдгирии бозингарон аз тариқи системаҳои нави FIFA Connect, яъне бақайд гузаштан, яъне гузаштан ба технологияҳои нав вобаста ба инфрасохтор, варзишгоҳҳо ё дигар масъалаҳое ки вобаста ба рақамикунонии футбол ҳастанд, онҳо ба як тааҷҷубият менигаранд. ман фикр мекунам бояд болои ин бисёртар фикр кунанд ки футбол ин дар асри мо, яъне ки як корхонаи бузурги ҷиддиеро мемонад ки бояд ҷиддӣ ба он бархурд карда шавад, яъне бархурди касбӣ шавад. бархурди ғайрикасбӣ моро як кам аз пешрафт боз медорад. ҳамин чиз мутаассифона дар шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ бисёр ба назар мерасад. ҳоло он ки бисёр дар марказ наздик ҳастанд, вале дастаҳои иштирокчие ки аз шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ҳастанд, андари ҳамин мушкилҳо ҳастанд. ҳатто ноҳияҳои дурдаст ин чизро қабул карданд, дарк карданд ва бисёр як корбурди хуб доранд. барои мисол дастаи футболи саразми шаҳри Панҷакент, бале, клуби футболи Ҳулбуки ноҳияи Восе, Паншери Ҷалолиддини Балхи ва дар ин радиф дигар клубҳое ҳастанд ки бисёр фаъол ҳастанд дар ин масъала. вале мутаассифона клубҳое ҳастанд ки ҳанӯз чӣ гуна гуфтам, яъне ки як бархурди касбӣ надоранд вобаста ба талаботи замони муосири футболӣ. шояд як масъалаи дигаре ки ҳоле мехоҳам бо шумо баррасӣ кунем дар ин ҷо, аз ҳамин зовия бармеояд ки масалан бархе нафарон ҷиддӣ муносибат намекунанд ба ҳамин масъала. манзури ман масъалаи молӣ ҳаст, чунки бидуни як маблағи муайян, албатта дар раванди як тӯлонии чемпионат ҳеҷ имкон надорад ки як даста ба қавле ки тавонад ки ҳамин чемпионатро анҷом кунад. мутаассифона дар солҳои қаблӣ медидем ки бархе аз дастаҳо бо ҳамин мушкилот мувоҷеҳ мешуданд. хуб, аз ҷониби лига то кадом андоза тавонистед масалан мутмаин созед роҳбарони ҳамин дастаҳоро ки бояд онҳо як буҷаи комил дошта бошанд ки то дар нимаи чемпионат ба мушкилӣ рӯбарӯ нашаванд ва ба қавле ки аз чемпионат берун нараванд? бале, масъалаи сарчашмаи мӯътадили молиявӣ барои фаъолияти мунтазам ва хуб ва самараноки як клуб ин масъалаи асосӣ аст. дар низоми маъмурии литсензиякунонии клубҳо низ дар мадди аввал критерия ё ин ки меъёри молиявӣ меистад. аввалин чизе ки шурӯъ мешавад дар раванди литсензиякунонии клубҳо ин ба талабот ҷавобгӯ будани як клуб ё ин ки як даста ба меъёри молиявӣ аст. тӯли солҳои ахир, яъне дар назар дорам 3 соли охир, ин масъалаи доғи футболӣ, яъне ки нокифоя будани сарчашмаҳои мӯътадили молиявии дастаҳо хеле коҳиш ёфтааст. яъне тӯли 3 соли охир мо фарқияти барзиёду калонеро мебинем дар рақамҳо. умуман клубҳоро мо кӯшиш кардем дар тӯли 4 соли охир аз тариқи вохӯриҳо, шарҳдиҳӣ ва аз тариқи яъне ки талошҳои дуҷониба бо мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳои дахлдор аксари онҳоро муассисаҳои давлатӣ кунем барои маблағгузорӣ сарчашмаи, яъне барои муайян намудани сарчашмаи муайяни маблағгузорӣ, то ин ки клубҳо дар рафти чемпионат, дар рафти бозиҳо ба мушкилоти молиявӣ дучор нашаванд. вале ҳанӯз ҳам ҳастанд дастаҳое ки ин масъала онҳоро бисёр нигарон мекунад, хосатан дар нимаи мавсим. бале, ҳастанд. манзурам ҳам ҳамин буд. бале, мо корбарӣ мекунем, талош меварзем пайваста ин масъалаҳо сол то сол ҳалли худро ёбанд. ва як чизи дигарро бояд қайд кунам ки лоиҳаҳои мо рӯи даст дорем ки дар солҳои оянда дар сурати мувофиқа шудан бо роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон ҷиҳати хуб кардани сарчашмаҳои маблағгузории дастаҳо аз тариқи баъзе имтиёзҳое ки ба клубҳо пешниҳод мешавад бо ҷалби бахшҳои хусусии молиявӣ. яъне ин намуд лоиҳаҳоам рӯи даст дорем, корбарӣ шуда истодаанд
و فکر میکنم که یک 4 یا اینکه 5 سال دیگر به ما لازم است که نسبتاً این مشکل را ما کاهش دهیم. اگر گفتن ممکن باشد سبحان برای زنده ماندن یک دسته به قولی که در چمپیونات چی مقدار مبلغ لازم است؟ البته با طرح و جمعی که هست، مثلا یک دسته میخواهد که مثلا به لیگ عالی برآید، البته طلبات اون دسته دیگر است. مثلا در عموم چی مقدار مبلغ لازم است که یک دسته باید در لیگ یکم فعالیت؟ اگر گفتن ممکن باشد. البته با رقم ها نمیتونیم این را انیخ کنیم. یعنی که سیاست داخلی هر یک دسته، هر یک کلوب و اون هدفهایی که در نزد خود معین میکند کلوب برای اشتراک است. بله. صرف اشتراک کردن یا اینکه برای طموح‌های بلندتر، یعنی برآمدن به صف هیئت‌های دسته‌های لیگ عالی و کیها را جلب میکند دسته سرکرده از متخصصانی که اونجا دستور میدهند، سرمربیان یعنی که ستاد سرمربیان تا بازیگران انفرادی. برای همین حدوداً دسته هایی که یعنی که طموح دارن، یعنی که آرزو دارن، یعنی که در پیش خود هدف دارن که به لیگ عالی برآیند، حدوداً 3 میلیون تا 4 میلیون سومانی برای آنها لازم است. اما دسته هایی که مجرد میخوان که اشتراک کنند، آنها حدوداً تا 1 میلیون 2 میلیون سومانی برای آنها کفایتی دارد. در نظر دارند دسته لیگ یکم برای یک موسم. و باز هم تکرار میکنم که وابسته است از اون هدف ها. بله از هدف ها سخت وابسته. بله. رو جلب میکنم. سوال اخیرانی که داشتم این درباره داوران بود. مسلم است که البته موضوع داوران هم در فوتبال ما هم در لیگ عالی هم در لیگ یکم و دوم البته مسئله مبرم است. خب هیئت داوران آمدن تا بازی ها رو در سطح بلند گذارانند. بله، مسئله داوری مسئله نازک است. مسئله آماده نمودن داوران به پیشروی یک چمپیونات، یعنی که اگر به ویژه صحبت کنیم برای چمپیونات لیگ یکم الکی سمینار برای داوران درجه دوم تشکیل و برگزار شد که روز 31 5 روز دوام کرد با جلب متخصصین داخلی. داوران از روی اطلاعی که به ما رسید آماده‌اند، یعنی اون مشق و تمرین ها یا اینکه اون قاعده های فوتبالی یا اینکه تجدید نمودن بعضی از معلومات های داوری و دیگر نازکی‌هایی که وابسته به سمت داوری است برای ناظران و داوران الکی تشکیل و برگزار کرده شد. من فکر میکنم که سال تا سال کمبودی هایی که در سمت داوری در فوتبال ما دیده می شود کاهش می یابد و بالای این فدراسیون فوتبال تاجیکستان در همکاری با لیگ فوتبال تاجیکستان، دپارتمنت داوران و ناظران پیوسته ما کار میکنیم تا اینکه مشکلی ها یک از بین روند. بسیار خوب. شاید چیزی را میخواستید بگویید که نپرسیدم. سلامت باشین. بار دیگر تشکر برای دعوت و از تمام مخلصان دسته های هیئت های لیگ یکم دعوت به عمل میبرم که بازی ها روزی 3 اپریل شروع میشوند. بازی قهرمانی لیگ یکم و ورزشگاه ها بیان، دسته های دوست داشته خود را دستگیری کنند، مخلصی کنند و فوتبال با مخلصان زیب دارد، مخلصان با فوتبال. من فکر میکنم با یک شور و شوق زیاد امسال چمپیونات تاجیکستان بین دسته های لیگ یکم با یک رقابت بلند تشکیل و برگزار میگردد. نگفته نماند که اشتراکچیان دسته های لیگ یکم از ولایت ختلان 9 دسته است و 3 دسته از ولایت سوغد است و 4 دسته از شهر دوشنبه و ناحیه تابع مرکز. یعنی که ولایت ختلان امسال پیشگام است و ایده فوتبالی دارد و دربی های زیاد را در آنجا ما مشاهده میکنیم. بسیار خوب. همین مونده که با گفته های شما را البته من تصدیق و تایید کنم و از مخلصان عزیز و ارجمند دعوت کنیم که با ورزشگاه ها بیایید و دسته های دوست داشته خود را مخلصی کنید. برای یک صحبت خوبتان به شما اظهار سپاس. دوستان عزیز، در همینجا برنامه ما به انجام میرسد. خیر.